Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам борои нави анамин кӯдаконаро барои шумо пешниҳод кунам. 50 сомонӣ ҳамаш. И ҳамун дуконе ки пеш рақами 48 буд, ҳозир суроғашон дигар шидагиай тарафи Тилобозор даромадгоҳи рақами 12 анамин магазин рақами 27. Якум ряд магазинои шишагӣ ҳаст. Анамҷадая марҳамат дар дора. Як тараф аз анаи параи корвон даромада метонед. Рӯ барои ошхонаи лаззатда. Як тарафи дигар бошад аз пеши корвон вақте мебиёед, якум даромадгоҳ мешавад, медароед. Анамихе магазин қарор дорад дар анамиҷа. Якум ряд яъне магазинои шишагӣ дароед ҳастанд. Иҷа бор беҳад бисёр омадаи новинка. Ҳамашон 50 сомонӣ. ҳоз якчандшама шумода нишон метиҳам. Ина бинед тройка 50 сомон. Бачагӣ. Ана ин тройка 50 сомон. Баъд ана ино 50 сомонӣ. Курткачои беостинак барои бачаҳо. Духтаронам ҳастай, бачагиам ҳастай. Ино то синфҳои 1-2 размер ҳаст. Ба ҳазур метавонед омада аз анинош интихоб кунед. Бисёр курткачаҳои фасон омадай беостинако. На ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ. На ино чон тоқаян 50 сомон. Иҷа двойка, тройка чизе ки мебинед 50 сомон. Инаш двойкае 50 сомон. Брижа дора. аз бо дигар хеле шумо нишон метиҳам. Ина миноям ҳамаш 50 сомона. Марҳамат спортивкача 50 сомон. аз иҷа як чанд чизои вай омадагӣ. Ангоркагӣ, ғафсаки хушрӯ ваёям 50 сомониян. шумода ман нишон метиҳам. ба ҳазур бинед. И двойкая 50 сомон. ана марҳамат ана ино новинкаян ангоркагӣ. И то 4 солара меша? 4-5 сола. То 4-5 солара мешида. 6 сола мешава. И ангоркагӣ ғав сакаки хушрӯ инам 50 сомон. марҳамат омада бо аз наздик бинед. иҷози аз ино чанд намуд астай бошам нишон метиҳам. метавонед ба ҳазур тамошо кунед. инам иноям қисми поёна бинед. И то духтаракои синфҳои 3-4 мешава спортивко диде. инам иноям 50 сомонӣ. беначосан аз ма шумода нишон метиҳам. кадомаш осонтар бошад шуда нишон доданаш. марҳамат ина бинед чӣ хушрӯан. бандамкои 50 сомона барои размерои калоно. ина марҳамат дониста бошед ки барои синфҳои 1-2 интихоб хеле васеъ омадагӣ ҳаст. омада аз наздик бо хутон як маротиба бинед. ҳам начосдор ҳастай, ҳам беначос ҳастай. мана ина ин алакай медонед синфҳои 4-5 даям мешава. хушрӯча беначосай. намудош ҳамаш беҳад фасона. дидед мисиёака бинед чӣ хушрӯй 50 сомон ҳамаш. ана ин ангоркагӣ бо дигар намудош двойка ғавсак. инам ҳами хел 50 сомон. ин намудша бинед бо ана ин поёна аз ма нишон метиҳам. иҷадам бисёрай 50 сомона. ина марҳамат намеям ҳамаш 50 сомонӣ. диде двойкаву тройка чизе ки ҳамҷа ҳаст ҳамаш 50 сомон. ҷа жимпирако ҳастай. мана марҳамат жимпирои новинка. ина 50 сомон. баъд аз ин иҷа тоқа ами ангоркои тоқашам ҳастай бебрижа. иноям амихе 50 сомонай. инамудош бо брижа надорам. ина бине 50 сомонӣ. ира бине чӣ хушрӯча ина инамудош бо. хулас ҳамаи ҳамино барои шумо дӯстони азиз як маротиба омада аз наздик бинед. махировниҳои
фасонак бори нав ина бинеҷа ва ёдам ҳастай малютка одам ҳастай навараждёни баъд инчунин ҳастай боло данам кайф качаҳои беостин инора ман нишон дода будам шумода бори дигар марҳамат тамошо кунед дар кор бошад дониста бошед ки ҳаст хулос бо ҳамин видеои мо ҷамъ баст мешава хайр то видеоҳои оянда.